намояндагони дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурияи тоҷикистон мақомоти маҳал зимни вохӯрӣ бо сокинон ва кормандони корхонаи воҳиди давлатии ширкати алюминии тоҷик нуқтаҳои муҳими паёми пешвои миллатро тавзеҳ доданд. зимни таҳлилу баррасии нутқи пурмуҳтавои пешвои миллат зикр гардид ки дар паёми сарвари давлат самтҳои асосии сиёсати дохилию хориҷии мамлакат барои давраҳои оянда муайян шудааст ва барои расидан ба ҳадафҳои асосӣ аз ҷумла таъмини пешрафти соҳаҳои иқтисоду саноат, энергетика, роҳу нақлиёт, амнияту мудофиа, ҳифзи ҳуқуқу тартибот, тандурустӣ, фарҳанг, илму маориф, ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, ҷавонон, варзиш ва сайёҳӣ дар назди мо сокинони бонангу ори кишвар вазифаҳои мушаххас ба миён гузошта шудааст. яъне паёми имзолаи президенти давлат ки бо таҳлили амиқу дастовардҳои даврони соҳибистиқлолии кишвар ироа гардид ва дастуру раҳнамоии сарвари давлатро дар ҳамаи ҷабҳаҳои хоҷагии халқ дар бар гирифт, имрӯзҳо барои аҳли ҷомеаи мо нақшаи фаъолият мебошад. албатта паём ҳамчун як ҳуҷҷати стратегӣ, ҳамчун як дастур барои тамоми соҳаҳои хоҷагии халқи кишвар истифода мешавад. қайд гардид ки маротибаи дуюм аст ки бо пешниҳоди Тоҷикистон 10-солаи дуюми об аз тарафи Созмони Милали Муттаҳид қабул гардидааст. албатта дар баробари ин масъалаҳо дар самти соҳаи тандурустӣ, соҳаи маориф, соҳаи иҷтимоӣ, иқтисодиёт президенти мамлакат аз дастовардҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ёдовар шуда баъдан барои фаъолияти маддаи ин соҳаҳо дастуру ҳидоятҳои мушаххас доданд. пешвои миллат дар паёми навбати худ соли 2018-ро соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои миллӣ эълон намуданд. ин дастури сарвари давлат паҳлӯҳои гуногун доранд. он ҳар яки моро вазифадор месозад ки барои беҳтар кардани инфраструктураҳои маҳаллӣ, баланд бардоштани фарҳанги муносибат ба сайёҳон ва хизматрасонӣ ба онҳо, омӯзиши забонҳои хориҷӣ, ҷорӣ кардани технологияи замонӣ ва ғайраҳо кӯшиши ғайрат намоем. таъкид шуд ҳар нуқтае дар паём зикр гардида ва дастури супоришҳои президенти мамлакат ба ҳифзи сулҳу субот, ваҳдати миллӣ, ҳимояи истиқлолияти давлатӣ ва дастовардҳои халқи тоҷик равона гардида, мақсади асосии роҳбарияти олии кишвар таҳкими иқтидори иқтисодии мамлакат, фароҳам овардани шароити боз ҳам беҳтари зиндагӣ ва дар арсаи байналмилалӣ баланд бардоштани обрӯи ватани азизамон мебошад.